با شما بلیط های ارزان لازم باشد با واتساپ آویاکاسه شاهنازه زنگ بزنید. بلیط های ارزان و باورناک است. گپ زن آخه چی مت خیالش کی اوخه طرفی ما خیلی گام نزن خیال نکی من ایتم ترسم از ما برام نگاه که چیکار میکنه فهمیدی داد نزن طرفی ما داد نزن من ایتم ترسم برام سای بمبر بامون زد بیعقل اوخه ای بو خیلی میگه خیلی مهربانی هم نکن طرفی ما خیلی دو دام نزن طرفی ما که ما ایت تماما نمیترسم تمام نمیره مردک فرومده مردک سلام بسیزنه اگر همی مردیم همی کوچکو ایما و ایمی اهل اویلای ما بنولا کور میشوند مردک اینا بی او واردیم کوچه را اسفال کردیم اوبودی کردیم ترانسفورماتور آوردیم насам дели мардаку ҳамин мардуми ҳамин кӯчаку агар бунола гуфти хитон ки насам дели кур мешаванд охи и света би и ободира би и қишлоқа би ободӣ шавад багав мезанам ма қатита фаҳмидӣ ба ҳоли ма телефон мекунам оли туро оз бе ма биём багав занам қатита оз бес ҳамин ҳамсояку солаи 12 мо дар бехи гӯшуш я телефон фақат ғирғир мекунад ба телефон корош ҳал мекунад яки ҳеҷ нест ки проблемаи тамом шавад я бор бура буфаҳам чӣ проблема дорад ҳалш мекунӣ мардак я майли ман буфаҳам мардак ҷон биём гаранит мекунам ози фаҳмидӣ салом алайкум ҳамсоя майли шуд ман занг мезанам хоб ха ассалому алайкум назар ҳамсоя созе саломатиё назар ҳолоти ҷа аввало хубай раҳмат шумо наз саломатиё хубай саломат ҳамсоя ҳамсоя ҷон мегум ба телефон баланд гап задиси ягон одам шуморо ғам мета ки ягон проблема боша бирем ҳалш кунем худат медонӣ ки ман шефи кӯчаем любой проблемаро ҳал мекунам агар ягон масъалаи вазмин ягон проблемаи вазмини муҳим боша бирем ҳалш кунем шумо ҳамсояин чанд рӯза мегзарем қати янгат мебинем ки баланд гап задисин касе ами қати шуморо ягон проблема када ягон вазминия ягон мушкилӣ боша бирем ҳалш кунем ҳама садай ҳамсояҷон ҳазор раҳмат миннатдор ҳамсояҷон хонада продукта нестай қати янгат гап задеста биё пеш чӣ бо сартин хел дори тарафи ма ту вақта гирифтаси вақта биё рафтем усо мерем оли хиёл кадае ки ба амед наша ма дига туда намешинам ба амед наша дига ма туда намешинам фаҳмидӣ бо хеле бо нигоҳкунӣ шаби бо о саҳара ки буровардесам шабо бомбер бамрӯза пешро хел ноз нака сари вақт гуфта хехе сари вақт хора ба мара чӣ кор мекунӣ дига охирон бор ма туда шиштагӣ ма дига бес тамиҷа бе вай метарса ҳамсоя ассалому алайкум соз бес ҳамсоя бия бидурӣ созе тинҷа ҳамсоя меша раҳмат кар шуморо дид тарсид мара касе бино метарса ҳамсоя медур омаде нохи ҳамсоя мегум ки чӣ пурсим ҳамсоя майли шохи пурсин хитон тоқае тоқа ма чанд қашид худм тоқаем ку ҳамсояҷон соз бораи авай хар дуромадесай авай мегум ҳамсоя агар тоқа боша я маслиҳат мекардем маслиҳат маслиҳати чӣ ҳамсоя мегум ки маслиҳат ҳами ки мефорома ки дам бигирам ҳами нӯшида дам бигирам бо бинӯшуму бо дам бигирам хулоса асабомо ором кунаму дам бигирам ҳавайда мегум ки ҳамишав шумо холие ман холиям холи бодум ҳамсояҷон ин рақам ҳамсоя хеки боша шумо ҳамин харимара нигоҳ кунед ма бирам дам бигирам